Нишона? Ин ҷураи ма чӣ хеле шидае? Ба хаёлам соз аст. Соза ёхӣ? Либосҳояшро иваз кард, гуфт ки ба варзишгоҳ меравам барои давидан. Барои давидан? Ҳа. Ҳоли ита бугӯ. Ҷаха! Ма да чой бирес, ма давиданӣ рафтестам, мара вақтм кама. Лемончой ай боз залалат накана? Лемончой ай? Ака, пуштатон чӣ хел шуд? О, пуштам чӣ кор мекунад? Пуштам 100%. Неким лимончойтонам, неки кӯзарон. Некем ҳам вақташ варзиш да завқ дошт. Ҳа, маълум аст, Э? маълум. Вай! Зинабой куҷо шид? Некем лимончои юрам. Мардак бояд ҳама вақт фигурашда боша. Э? Тфу! Э вой! Духтарам, ин аҳволро бубин. Инро аз ёд барор, духтарам. Ин ба авлоди мо рост намегирад. Ин тавр нагӯед, падарҷон. Э, духтарам, ту шарт аст ки асабҳои маро хароб кунӣ? Не, падарҷон, асабӣ нашавед. Ҳоло ҳамаш хуб Чӣ хел мешавад. ҳамаш хуб мешавад? Хоки думушта мешавад. Ту дар ин девона чӣ ёфтӣ? Ӯ девона нест, падарҷон. Девона нагӯед. Духтарам, ман хубии кори туро мехоҳам. Ту чаро намефаҳмӣ? Ман шуморо фаҳмидам, падарҷон, лекин ин кас шавҳари ман аст. Ман аз ӯ даст кашида наметавонам. Духтарам, агар ҳамин ҷусса дар кӯча аз канори ҳар кас гузарад, мефаҳмӣ ки чӣ балое ба сарат меорад. Ҳаминам шавҳар шуд, ман ба ту як ҷавони чорпаҳлӯро меёбам. Падар, охир он кас инсони хуб аст ва маро бисёр дӯст медорад. Лекин ман ба ягон хулоса омада наметавонам. Э вой, сарме. Э вой, поме. Намедонам ба ту чӣ хел фаҳмонам. Дар Э, бало ба сари корҳоятон. О, о. А, пушти.